قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дӯстон, бо розигии аллоҳ ва бо дастгирии шумо мо 100 000 шудем. миннатдории худро ба ҳар яки шумо барои дастгирӣ, барои комментариҳои хубатон мерасонем. аз сабаби нооромӣ дар кишварамон мо ин корро ҷашн намегирем. танҳо хостем ки миннатдории худро ба шумо расонем. раҳмат дӯстон. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московскии област хоҳиши гузаштани граница дорен ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акаи ғулом ва акаи умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. ин бародаро шуморо аз Москва ва Московскии област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои комфортне буда ҳамаи шароитҳоро доранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. шаби гузашта хабар баромад ки чемпиони пешинаи UFC дар вазни ним сабук, легендаи муҳорибаҳои омехта Жозе Альдо карьераи худро ба анҷом расонд. имрӯз ташкилоти UFC ӯро аз рӯйхати худ гирифтанд. сомонаи Combat хабар дод ки аз рӯи шартнома Жозе Альдо боз як муҳорибаи дигар дошт, аммо ӯ аз ташкилоти UFC хоҳиш кардааст ки ӯро аз шартнома озод кунанд ва ташкилот ин хоҳиши ӯро иҷро карданд. аз рӯи маслиҳат бо UFC Жозе Альдо ҳақ надорад ки дар дигар ташкилотҳо баромад кунад. аз ҳамин сабаб гуфта мешавад ки ӯ на танҳо аз UFC рафт, балки пурра аз муҳорибаҳои омехта рафт. аммо ба ҳар ҳол бояд қайд кард ки Жозе Альдо метавонад ки бо қоидаҳои бокс ё ин ки муҳорибаҳои муштӣ бедастпӯша гузаронад. хотиррасон мекунем ки Жозе Альдо дар вазни ним сабуки UFC чемпион буд ва 9 маротиба камарбанди худро ҳимоя карда буд ва баъд Конор Макгрегор ӯро шикаст дода камарбандро аз дасташ гирифт. Альдо охирон муҳорибаи худро моҳи августи ҳамин сол дар вазни 61 килограмм зидди Мераб Двалашвили гузаронида бо қарори доваро ғалабаро аз даст дода буд. мо ба Жозе Альдо саломатӣ хоҳонем. миннатдории худро барои чунин карьераи зебо ва дурахшони ӯ мерасонем ва муваффақият дар ҳаёти нави ӯ хоҳонем. дӯстон, бисёр саволҳо шуд ки муҳорибаи Нурулло Алиев дар ташкилоти Dana White Contender Series кай, соати чанд ва дар куҷо мешавад. дӯстон, айни замон Нурулло Алиев вазн кам карда истодааст. ин бегоҳ онҳо маросими вазнкамкунӣ ва муҳорибаи рӯбарӯ мегузаронанд ва мо албатта ки навори муҳорибаи рӯбарӯи онҳоро дар ҳамин канал пешкаш шумо мекунем. аоиди соати чанд ва дар куҷо тамошо кардани муҳориба, пагоҳ навори пурра карда пешкашатон мекунем ки ҳама чизро дар ҳамон навор мефаҳмем. ҳозир мо маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи Нурулло Алиев ва Ҷош Уикро интизорем. худи муҳориба шаби 20 ба 21 сентябр баргузор мегардад. барои ҳамин дӯстон, ин бегоҳ навори маросими рӯбарӯи онҳоро дар канали мо Паҳлавон теҷа интизор шавен. апагоҳ боша навор оиди дар куҷо ва соати чанд тамошо кардани муҳориба ва дӯстон дастгириро низ фаромӯш накунед. аз тарафи мо боша хабарҳои нав ва наворҳои беҳтарин барои шумо. топови ҷангвари UFC дар вазни ним вазнин Ҷонни Уокер дар муҳорибаи унвони вазни сабуки байни Ислам Махачев ва Чарлз Оливера рӯзи 22 октябр баргузор мегардад, прогнози худро дод. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. Оливера ҳозир дар қуллаи баландии карьераш қарор дорад ва ӯро манъ кардан хеле душвор аст. аз муҳориба ба муҳориба ӯ хубтар менамояд. ман боварӣ надорам ки Ислам ӯро манъ карда метавонад. баъди оне ки Оливера Ислам Махачевро шикаст медиҳад, Ҳабиб шояд ки ба октагон баргаштан хоҳад, то ин ки бо Чарлз Оливера вохӯрад. ман аниқ гуфта наметавонам, аммо ман чунин фикр дорам. ба ҳар ҳол муҳорибаро интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад, гуфтааст Уокер. дӯстон, шумо оиди ин суханҳои Ҷонни Уокер чӣ фикр доред? метавонед фикротонро нависен. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Чарлз Оливера айни замон аз ҳама муҳорибаи ҷиддӣ дар вазни сабук хоҳад шуд, чунки Ислам айни замон 10 ғалабаи пайдарҳам дорад, а Оливера боша 11 ғалабаи пайдарҳам ва касе ки дар ин муҳориба ғолиб шавад, пас бешубҳа ҳамон шахс беҳтарин ҷангвори вазни сабук хоҳад шуд. бояд гуфт ки муҳорибаи онҳо муҳорибаи 5 раунда мешавад, аммо Оливера чанд муддат пеш гуфта буд ки муҳорибаи онҳо аз 1 раунд зиёд намешавад, а Ислам боша
чанд рӯз пеш гуфт ки дар сеюм раунд вазифаи худро иҷро карда муҳорибаро ба анҷом мерасонад. ана Майкл Чендлер боша боварӣ дорад ки Чарлз Оливера Ислам Махачевро ба осонӣ шикаст медиҳад. ма фикр мекунам ки Чарлз дар ин муҳориба ғолиб мешавад. дар муҳорибаҳои охирони худ ӯ рақибони худро фавран шикаст дода буд. зарбаидастони ӯ хеле сахт шудааст ва боварии ӯ ба худ хеле калон шудааст. аз рӯи коғаз Оливера чемпион нест, аммо дар чашми одамон ӯ ҳоло ҳам чемпион аст. мо фикр мекунем ки ӯ ба қафас баромада ба осонӣ Исламро шикаст медиҳад, гуфтааст Чендлер. дӯстон, қариб ҳамаи рақибони пешинаи Чарлз Оливера ба ғалабаи ӯ боварӣ доранд, чунки медонанд ки аз дасти Оливера чӣ корҳо меояд. аммо бисёри мухлисон, букмекерҳо ва бисёри мутахассисо ғалабаи Исламро дар ин муҳориба мебинанд. худи шумо чӣ дӯстон? ғалабаи киро дар ин муҳориба мебинед? фикротонро нависед, дар канал обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.